Таракҳома шумо да бо як камтарак дига маълумот дар бораи ҳами чой мисол вайкунумтона. Касе ки ҳами чоя гирифтагия илтимос да як стакан дам када нахӯрен. Илтимос рӯзҳои аввал да як банка як литра бикунӣ бихӯрен. И ҳами ку ҳами қара камбоша ку духтарои ҳами қара камбоша охи дозаш баланда гуфти гапи агар мисол ихали адаби када гав занем ва и доза ми қарак буда гишни ми қарак дирнуш да чой дора ба ҳами вайш дозаш баланда як бора гуфти гапо хароб мекна хеле мумкин нест ҳамира инамира ами манем як банка да дам мекунам инами бутулкада инами як пакетикаш инами қаракая ина нигоҳ кунед чихе сиёҳай ман ҳамаша надохтам ина хайз ма об мерезам инакҷада ранги чой дам мекунамша мисол чӣ мешава ой инҷада ранги чой дам мекунам амира меиста ина мал и қаракша андохтагием и қаракям пакетика манам пакетики майдака кам таракша андохтам инаки нигоҳ кунед ина кам таракша андохтам ранги чой шуд инаки мондагиша медозам ина нигоҳ кунед чӣ хелия и дидистен шумо ина ми қарак ҳами ина ми қарак хесиёҳа и чихе шумо ира да як стакан чой мекунӣ мехӯрӣ ба худо талха ма мекафа мебурам ина мехалия ина мира ҳанами бутулкая мисол я банки литра дам кунӣ меша ҳамира шумо старатса кунен як рӯз да бихӯрен ҳамира як стакан да и як тара накунен ира бинед чихе сиёҳае баъд биокрескай баъд хароб баъдам залал дора охи инами як таним да бекунӣ басай як рӯзи дароз мехӯрен инами маълумот барои чой марам аввал якум рӯ да як стаканча кардам шикамам дард кард хеле як дард мегира шикамта накунен дозаи баланда як литр об